Ассалому алайкум бародаро. Ана чихе ки гуфта будем дар видеои пешина насиб карда боша ҳамин тарзи маякзаниро нишон метавонам гуфтам. Ина нигоҳ кунед бародаро. Меха мезани я мехайҷа я мех авусо риштара кашиди болодам ҳамахе баъд отвеста сар метӣ. Мақсад маҷа отвеста сар додаги нестам. Аноже сар додам шидам. Отвеста ки сар метӣ ҳамин ду риштата ба отвест туғри мегирӣ, отвеста мегирӣ айду тараф. Баъд мехои 250 мегирӣ. Мехои 250 мегирӣ. Ана ки ба под буҷи қад нашавад, мақсад назе меха. ҳоз нишон метавонем ки чӣ хел кор мекунем. Мақсад ман риштаома ногуфта намона ки риштаома пешаки ҳамин ду риштае ки болода десте ку ина аи мех ба и мех рафтагиае. ҳамира ба отвест туғри кардагиам. Ина риштаи болоро мемонам. носро меовам. Отвест ай ҳамин ришта сар метам. поёна ба ҳамон отвест туғри мекунам. баъд отвеста мегирам ба ҳамон мехои садда ина сима дидена. Ина симоз кашола ман ина меша шумо доз нишон метавам ки чӣ хел мезанам. Сима де мех да ина мехи 250 мехи майда чӯйда намешад ин кор. Ина ҳозир як кара метам меқапа телефона. Ман иншоалло шуморо нишон метавам. Арочи бародаро, ина мехи 250 задем. ина мехи дига мегирем. ина бародаро нигоҳ кунем. приблизительно мехи таран мекунем. тамом мекунем. сахт мепечониш. обязательно нигоҳ кунем ки сахт печониша. мехи греш кунем. ки грек кунем ки ой нахӯрад. ана баъд бародаро мехе ки монди хоча қатӣ меҷоти я пеш кардам. сим ранги сими гитара мешавад. даран даста гираси майли чиконам. мебин наканам. Не наметам. Бизанашам хатам. нигоҳ кунед бародаро. ҳамин сим бояд дар ҳамин ришта расм нарасм. мақсад нигоҳ кунед. чише намеҷиха. ина чотка тамом ин риштаи мо ба отвесте ку меша уже маяки мо туғри. маяки мо туғри шида. болошам ҳама хел нигоҳ мекунем хел туғриш мекунед дар ҳамон ришта. болоша шар нишон додам. мақсад ҳам поёна нишон додам. мефаҳмам мекунем дагиш. баъд ин тагинера мехе тагинера лой мепартоӣ. лоя ки партоти месташ дад мекунӣ ки қоқ шавад. боли мени қоқ шуд метрошӣ ҳаворош мекунӣ. баъд инҷа бирин инҷаро нишон кун метавӣ иншоалло. ин мехе ба полни пурш мекунӣ. қоқ кишид метрошӣ. ҳамон шикатур таки зади ту аву маякҳое ки чӣ хеле меша аву маякҳо. мақсад маяк намекани баъди шикатур гашта пайвая пурами сима мекашӣ мегирӣ тамом шпакило карда сар мекунӣ иншоалло. худованд нигаҳбонтон бошад дар паноҳи аллоҳ. агар ки ягон чизи полезни барои шумо фаҳм монда бошед, ягон чиз ёд дода бошед, яна чили қатъи буҷахен классаву
подписаться кунед, поделиться к нему. Худо нигаҳбонтон.